салом бачаҳо, курси шиносоӣ бо JavaScript ва даи дарсмуқати шумо дар бораи тағйирёбандаҳо гап мезанем. Ва чӣ хеле ки мо медонем, дар бисёри забонҳои барномасозии дигар, мисол дар JavaScript ҳам мисли ҳамво тағйирёбандаҳо се намуд эълон карда мешаванд, яъне var, let ва const. Сарости ман нашен, барои ки ҳози мо дар давоми дарс ҳар яки ира ай назар мегзаронем ва мефаҳмем ки кадомаш барои чие ва якдигар чӣ фарқ мекунанд. Биен ай var сар кунем, яъне var қати вақте ки мо эълон мекунем, мисол var ном баробари амирӣ, мисол console.log вақте ки мо менависем name ном дар инҷа амирӣ баромад, яъне дар ҷои ном худаш гирифт мондакеш дуруст баромад. Ништияк мо метавонем нома алиш кунем дар ин давом, мисол ном баробар ягон допустим али бинависем ва console.log ном мебинем номи дигари али шид, яъне али. Ва инчунин мо метавонем ки аввал тағйирёбандаро эълон кунем, не ки ҳичиш ягон рақам, ягон чизиш нанависем. Дар ин ҳолат тағйирёбандаи мо undefined мешавад. мо ира дар дарси гузаштагӣ фаҳмондагӣ будем ки мисол типи даних undefined аст, яъне маънои ира дорад ки ҳозирашра амини тағйирёбанда ҳичира ишора намешавад. Ва вақте ки мо ай поёним мисол насаб баробари мисол аҳмадзода мегирем ва console.log насаб мекунем, насаб мо мебинем ки иҷода аҳмадзода биромад, яъне ки ҳамахел принсипи корӣ дорад ва на самом деле бениҳоят осонай ва ба фикри ман қадар аллакай фаҳмоай. Мо метавонем также мисол вақте ки як бор эълонш кардем ва дар давоми кодмон фурӯмӯш кардем, мо метавонем дуюм бор мисол насаб эълон кунем баробари ягон Шокирзода мисол бигирем ва console.log кунем мисол насаб мебинем Шокирзода шид ва ягон ошибка наметамуда, яъне мо озод управлят мекунем ба ҳамин чиз. Ва бина ки мо console.clear кунем, яъне мо консола тоза кунем ва давомша дар бораи let гап занем. Хуб, let камтарак бисёр не камтарак фарқ мекунад, яъне мисол let ном баробари бошад допустим Аҳмад ва console.log мекунем ном ва ном аллакай мо болода дорем, барои он мо ном наметавонем монда. Биё хай меонем ки просто ёки хубтараш мо просто коди боло будагимона комментировать мекунем. Хубтараш всё-таки ҷададан хай ми менависем, ҷадан ми мекунем ва мебинем дар консол Аҳмад биромад, яъне дуруст. Хоб, ми метавонем баробар кунем ба Муҳаммад, мисол console.log вақте ки мо кунем ми мебинем ҷада Муҳаммад биромад, яъне ки мо дар ҷои тағйирёбандамон мисол тағйирёбандамон алиш кардем қиматча и дуруст биромад, не ки вақте ки мо let ми бинависем баробари ягон Алиҷон ва ин ҳолада мо да ошибка мета. Барои чӣ? Барое ки аллакай эълон кардагӣ будем, дигар моро айсар эълон намекунем. Фарқияти let ҳамия ки мисол мо ира як бор эълон кардагӣ будем, аллакай мо айсар эълон карда наметонем ва ин ҳолада хато мета. Ва инчунин мо тағйирёбандамон мисол метавонад ҳарф қади сар шавад, дар байнаш мисол ягон рақам бошад, фарқ надорад ва
мешавад ки ба рақам мешавад ки ба нижни тире сар шава, мешавад ба знаки доллар сар шава. Мисол махсусан дар фреймворки jQuery мисол ба доллар бисёр мисол ишора мекунед ва ба ягон рақам ишорат карда намешавад тағйирёбандара хатогӣ метавад, барое ки ҳамаи қабул шуда ки бе адад бояд боша. Якмаш ягон ҳарф ё ки ягон символи дига боша, адад набоша бояд. ва let ҳама хел кор мекунад. Надеюсь шумо дар фаҳмошид let. ва биен мо як бор консола тоза кунем ва дар бораи const қай дига суҳбат кунем. ва const чӣ хеле ки мо медонем, мисол const допустим мекунем намедонам хай ягон ном бигирем const и просто менеджер мегем менеджери мо кия менеджери мо хаста ягон азим допустим менеджер азим so console.log менеджер ва мебинем ки менеджери мо азим буромад ништияк. ва бием мисол ҳозир агар мо иҷода бикунем менеҷермон мисол менеҷер баробари бигене менеҷермон азим нест, менеҷермон хуршедай. Чӣ га мешави ҳолада? Хатогӣ метавад. Имена дар сатри 31 ина 31. Барои чӣ? Барое ки const яъне разрешении переписывать кардани ҳамура запрет метавад. Яъне маҳкам мекунад ҳами иҷозати айсар навиштани тағйирёбандара ами иҷозат наметаҳад ҳами корда ва мо наметонем вая айсар либо ихелкин либо ба const худаш навиштанамни мо иҷозат надорем. Барои чӣ? Барое ки аллакай ҳаст дар памяти компютер, дар хотири компютер аллакай ҳаст ва мо наметонем дофи дига ҳеҷ чиза нависем ва const маънош ҳамия яъне постоянно эълон кардан. ҷазое ки мо намехоҳем дар давоми кор алӣ шаванд қиматшон. Агар дар ягон ҷо алӣ шид, ошибка метавад, шумо худтон мефаҳмед. ва биен як чиз дигар ман шумо бифаҳмонам ки вақте мо мисол const вақте ки эълон мекунем ин маънои ӯ дорад ки тағйирёбанда иваз намешавад. Не ки вақте ки агар мо объект дошта бошем, мисол юзери мо баробар боша ба ягон объект, мисол ном боша мисол алиҷон ва сол бошад допустим 18. вақте ки мо console.table мекунем user мо ҷа хушуд дида метавонем ки ном алиҷон сол 18 ва мо метавонем ки бинависем user.sol баробари допустим 2 сол гузашт 20 сола шид ва console.log user хубтараш table кунем ва ина console.table кардем мебинем солаш 20 шид. яъне қимати дарини объект иваз мешава, фақат ки мо юзера хача баробари ягон чиз дига карда наметонем. но мо қимати дарини объекта иваз карда метонем. ира ба назар бигирем. ва дар умум тағйирёбандаҳо худшон ҳамин қадар нозукӣ доранд ва дар давоми кор бо шумо ба бисёртар нозукиҳошон хай шинос мешавен. мумкин ягон чиз пропуск кардагӣ бошем, дар коммент метавонем бинависен ва ҳамин хел. инчунин коди ки мо дар видео навиштем, кода ба ссилкае ки дар описанияи видео мондагиам ҳамон қати метавонед дастрас кунед. яъне гитхаби ман медроем репозитори ва from videos. дар from videos я дар папкаи шиносоӣ бо javascript медроен ҳаминҷода дарси сеюм, дарси дуюм, кадом дарсе ки шумо дар кор боша ҳамонҷа мегиредаш. инчунин я дар папкаи лидкод папутӣ ҳастай, яъне серияи видеоҳои ҳалли масъалаҳо ай сайти барномасозии лидкод. шумо метавонед ай плейлистҳо ҳами видеоурокҳоро тамошо кунед ва ягон чиз бахтона ёд бигиред. ва дар умум ҳамин бад видеои мо дарси сеюми javascript. то видеои дигар хайр.